салому алайкум дӯстон. Чӣ хеле гуфта будам дар шаҳри Мадина дар Арабистони Саудӣ қарор дорем ва ба сафари ҳаҷ омадаем ва нафароне ки ба ҳаҷ меоянд аввал дар шаҳри Мадина 3-4 рӯз қарор мегиранд ва ҳатман дар ин масҷиде ки ҳозир мо ҳузур дорем, ин масҷиде яъне ки пайғамбари азизамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. ин масҷид аз аввал манзили ҷои зисти пайғамбари азиз будааст, зиндагӣ мекардааст. вақте ки вафот мекунад, ҳамин дар хонаи худаш ӯро ба хок месупоранд ва саҳобаҳояшро низ дар гирду атрофаш ба хок супурдаанд. ва мо дохили ана ҳамин масҷид ҳастем. 5 вақт масҷид омадан намозро мехонем, чунки дар ҳамин пеши масҷид зиндагонӣ дорем. бинед ки дар ҳар як қадам ана михел китобҳои Қуръон мондагӣ ҳастанд. дар ҳар як қадами ана ҳамин масҷид ҳам хел китобҳо мондагӣ ҳастанд. мардум дар байни намозҳо, яъне ки аз ин намоз ба он намоз шита Қуръон мехонанд, саволҷавоб мекунанд, яъне ки тиловати Қуръон мекунанд ва намоз мехонанд. баъди намози хуфтан